ҳамарӯза ҳар яки мо дар интернет машғули гирифтани иттилооти гуногун мазмун ҳастем. саҳифаҳои беохири онро варақ зада маълумот меҷӯем. филмҳо тамошо карда бо одамони касбу кори гуногун муошират мекунем ва умуман зиндагии худро бо интернет тасаввур карда наметавонем. Тим Бернерс-Ли яке аз аввалин шахсе мебошад ки чӣ тавр сохторбандӣ кардани иттилоот ва дастрас кардани онро ба тамоми мардуми сайёра кашф кардааст. бо ворид кардани CW ё HTTPS дар системаи ҷустуҷӯӣ ки кишварҳо ва қитъаҳоро ба ҳам мепайвандад, аз ихтирои ин шахсияти бузург ҳамарӯза миллиардҳо маротиба истифода мешавад. яке аз ихтироъкорони муосири мо Тим Бернерс-Ли аввалин инсоне буд ки идеяи дастрасии ҳамаҷонибаи иттилоотро ба вуҷуд овард. ӯ чун муҳандиси барномасоз шабакаи ҷаҳонии интернетро ҳамчун барномае тасаввур кард ки қобилиятҳои дарксозии майнаи инсонро такрор мекунад. дар аввал мақсади олим он буд ки одамон байни худ ба тариқи осон мубодилаи иттилоот кунанд. тахмин карда мешуд ки интернет барои мақсадҳои илмӣ, иртибот ва интиқоли дониш истифода мешавад. бо мурури замон вазъ тағйир ёфт ва ширкатҳои бузурге чун Google, Amazon ва дигарон фаъолияти ин шабакаро аз харид то ахбороти паҳншаванда таҳти назорат гирифтанд. Тим Бернерс-Ли соли 1955 дар шаҳри Лондони шоҳигарии Британия таваллуд шудааст. вай дар мактаби Эммануэл дар Вансуэрт, сипас дар коллеҷи шоҳии Оксфорд таҳсил кардааст. дар он ҷо ӯ аввалин компютери худро дар асоси протсессори M6800 бо истифода аз телевизор ба ҷои монитор сохт. боре Тим ва дӯсти ӯ ҳангоми ҳамлаи хакерӣ дастгир шуданд ки барои ин онҳо аз ҳуқуқи истифодаи компютерҳои донишгоҳ маҳрум гардиданд. волидони ӯ барномасоз буданд ва кори онҳо эҷоди нармафзор дар платформаи Ферранти Марк 1 буд. падараш борҳо ба олим дар бораи навовариҳо дар ҷаҳони технологияҳои иттилоотӣ суҳбат мекард. бори ӯ гуфта буд, хуб мешуд ки ба компютерҳо қобилияти мураттаб кардани додаҳои ба назар комилан якхеларо ҷорӣ кунем. онҳо инчунин масъалаи эҷоди мошини Тюрингро баррасӣ мекарданд. он замон Тим фаҳмид ки қобилияти компютер танҳо аз нигоҳи тафаккури мо маҳдуд аст. мутахассисони машҳури дигари соҳа Стив Ҷобс ва Билл Гейтс бо Бернерс-Ли дар як сол таваллуд шуданд. худи муҳите ки ин шахсиятҳо дар он ба воя расиданд, онҳоро водор сохт ки ба технологияҳои инноватсионӣ дар соҳаи интиқоли маълумот таваҷҷӯҳ зоҳир кунанд. он замон як ихтирооти нав аз пайи дигар амалӣ мегардид, вале аз сабаби камбудани талабот нархи онҳо чандон баланд набуд. ҳангоми таҳсил дар синфҳои ибтидоӣ Тим ва як дӯсташ ба омӯзиши майдони электромагнитӣ таваҷҷӯҳ зоҳир карданд. онҳо магнитҳоро аз мағозаи ашёи рӯзғор харида ба пораҳои чӯб насб мекарданд. электромагнит ба шабака пайваст шуд ва он ашёи металлиро ба худ ҷалб кард. баъдтар транзисторҳое ки барои онҳо дастрас буданд ба фурӯш бароварда шуданд. Бернерс-Ли ва дӯсти ӯ кори худро бо коммутаторҳои электромагнитии вуҷуддошта муқоиса карданд. Тим транзисторҳоро барои сохтани сигналҳо барои бозичаҳои роҳи оҳани кӯдакон истифода бурд. ҳамзамон бо ёрии электромагнитҳо якчанд тарҳҳои коркард гардиданд ки ҳаракати ин мошинҳоро боз медоштанд. тадқиқотчиёни ҷавон тадриҷан ин равандро мураккаб карда тарҳҳои мантиқӣ эҷод карданд ки барои татбиқи онҳо транзисторҳои зиёд лозим буд. маҳз дар он замон микросхемаҳо ба фурӯш бароварда шуданд. онҳо арзон буданд ва Тим фикр мекард ки маблағи шахсияш барои сохтани компютери воқеӣ кофӣ хоҳад буд. фақат ин ғояро амалӣ кардан лозим буд. ҳангоми таҳсил дар мактаби миёна пеш аз дохил шудан ба донишгоҳ Тим дар заводи чӯбу тахта кор мекард. рӯзе вақте ки ӯ тахтапораҳоро ба партовгоҳ мебурд,
ба мошини ҳисоббарории электромеханикӣ партофташуда диққат дод. Тим онро аз дохили партовгоҳ гирифта, бо транзисторҳо ва коммутаторҳои электромагнитӣ якҷоя кард. ҳамин тавр аз ин мошина ёфтааш ӯ аввалин компютерро сохт. чанде пас ӯ телевизори истифодашударо харидорӣ карда, сохтори найчаи рентгениро ба қисмҳо ҷудо намуд ва аз он монитор сохт. Тим Бернерс-Ли соли 1976 донишгоҳи Оксфордро бо баҳои аъло хатм намуда, дараҷаи бакалавриро дар бахши физика мегирад. ӯ фаъолияти худро дар ширкати Plessey Telecommunications Ltd оғоз менамояд. вақте ки Тим таҳсил мекард, дар бозор аввалин микропросессорҳо пайдо шуданд. Бернерс-Ли ва як гурӯҳи дӯстонаш платаҳоро тарроҳӣ намуда кӯшиш мекунанд, ки онҳоро фурӯшанд, аммо натиҷае ба даст намеояд. баъдан ноком шудани ин ғояро вай дар набудани таваҷҷӯҳи харидорон ба ин нави маҳсулот шарҳ медиҳад. ихтироъкорони дигар Стив Ҷобс ва Стив Возняк дар ин бобат муваффақтар буданд, зеро дар доираи онҳо як ҷомеаи пешрафтае мавҷуд буд, ки ба навоварӣ дар ҷаҳони электроника таваҷҷӯҳ доштанд. Бернерс-Ли дар амал сохтори компютерро аз коммутаторҳои электромагнитӣ то микросхемаҳо омӯхт. омӯзиши ҳамаҷонибаи ин технология ӯро ба ақидаи аслии худ дар бораи бемаҳдуд будани имкониятҳои ин шабака бовар кунонд. илова ба кори амалӣ, Тим ба назария низ таваҷҷӯҳи худро равона месохт. дар манзили волидайнаш маълумотномае вуҷуд дошт, ки ба он талабот зиёд буд. дар саҳифаҳои он ҳар гуна иттилоотро дарёфт кардан мумкин буд. муҳтавои ин маълумотнома ҳама чизро, аз чӣ гуна шустани доғ дар либос то сармоягузорӣ ба коғазҳои қиматнокро фаро мегирифт. баъдтар Тим онро пешгузаштаи шабакаи ҷаҳонии интернет номид. аксар вақт ба сари ӯ андешаҳое меомаданд, ки чӣ гуна садоҳо ё бӯи муайян бо ашё ё шахс робита эҷод мекунанд. инчунин чӣ гуна метавон боварӣ ҳосил кард, ки одамон имкон доранд дар масофаи дур байни худ муошират намоянд. андешаҳои пароканда муддате дар сараш чарх мезаданд, то он даме, ки дар як лаҳза фикре ба вуҷуд омад, ки нуқтаи ибтидоии эҷоди ихтирои бузург гардид. Тим Бернерс-Ли дар айёми ҷавонияш зуд ҷойи корашро иваз мекард. дар соли 1978 ӯ ба ширкати DigiNash Ltd ба кор рафта, дар он ҷо дар раванди сохтани барномаҳо барои принтерҳо кор кард ва як нав системаи оператсионии бисёрҷабҳаро эҷод намуд. пас аз 2 соли кор дар ширкати Plessey Telecommunications, ӯ дар лабораторияи таҳқиқоти ҳастаии аврупои CERN ҳамчун мушовир ба фаъолият шурӯъ намуд. уҳдадориҳои кории Тим Бернерс-Ли ҷамъоварии маълумот дар бораи муносибатҳои байни 10,000 кормандро дар бар мегирифт. ин раванд бесарусомон буд ва Тим тасмим гирифт, ки кори худро осон кунад. вай барномае сохт, ки дар он диаграммаҳо ва тирҳо истифода мешуданд. он иттилоотро дар бораи шахс, тарҳое, ки ӯ дар он иштирок дошт, сабт мекард ва робитаҳои муттаҳидро бо лоиҳаҳои дигар мепайваст. барнома номи худро аз роҳнамои волидайнаш Энкуя гирифтааст. вақте ки барнома ҳанӯз дар шакли аввалаш буд, ӯ CERN-ро тарк кард. олим ҳатто имкон надошт, ки ин барномаро аз ширкат бо худ барад. пас аз он Бернерс-Ли якчанд соли худашро барои эҷоди нармафзор барои кор бо ҳуҷҷатҳо сарф карда, дар соли 1984 ҳамчун корманд ба ширкати CERN баргашт. корпоратсия аз гурӯҳи эҷодии одамони миллатҳои гуногун иборат буд, ки дар компютерҳои мухталиф кор мекарданд. он ба модели хурди ҷаҳон хеле монанд буд. Тим Бернерс-Ли барномаи кӯҳнаро ба ёд оварда,
дар заминаи он барномаи нави васеъро коркард мекунад. маҳз барномаи Enquirer ки дар он тадоввуҳои тасодуфӣ истифода мешуд, заминаи мафҳумии шабакаи ҷаҳонии интернетро гузошт. аз соли 1981 то соли 1984 Тим Бернерс-Ли дар ширкати Image Computer System Ltd ба ҳайси меъмори системасоз кор кардааст. дар ин муддат ӯ ба коркарди системаи Fastbass машғул гардида, системаи Remote Producer Call-и худро таҳия кард. аз соли 1991 то соли 1993 Тим Бернерс-Ли корашро дар болои шабакаи ҷаҳонии интернет идома дод. вай фикру мулоҳизаҳои корбаронро ҷамъоварӣ карда, нуқсҳоро бартараф менамуд ва бо фаъолияти шабака ҳамоҳанг мекард. сипас Тим аввалин ихтирооти худро дар URI, HTTP ва HTML аввал барои муҳокимаи васеъ пешниҳод намуд. лоиҳа нашри ҳуҷҷатҳои гиперматниро ки бо гиперпайвандҳо ба ҳам пайвастанд дар назар дошт, ки ҷустуҷӯ ва муттаҳидсозии иттилоотро осон мекунад. дар аввал лоиҳаи веб барои олимони CERN пешбинӣ шуда буд ва чун шабакаи дохилии ин ташкилот истифода мешуд. барои татбиқи лоиҳа Тим Бернерс-Ли якҷоя бо ёвари худ URI, протоколи HTTP ва забони барномасозии HTML-ро ихтироъ карданд. дар доираи лоиҳа Тим Бернерс-Ли аввалин веб-сервери ҷаҳон HTTPD ва аввалин браузери гиперматниро дар ҷаҳон барои компютери Next ки World Wide Web ном дошт, навишт. барнома дар муҳити Nextstep кор мекард ва тобистони соли 1991 дар саросари интернет паҳн шудан гирифт. ҳамчунин Тим Бернерс-Ли аввалин вебсайти ҷаҳониро бо нишонии HTTP Info CERN CH таъсис дод. ин сайт 6 августи соли 1991 ба кор даромад. дар ин сомона шабакаи умумии ҷаҳонӣ чист, чӣ гуна сохтани веб-сервер, чӣ гуна ба даст овардани браузер ва ғайраҳо тавсиф карда шуданд. сомонаи мазкур ҳамчунин аввалин феҳристи интернетии ҷаҳон буд, зеро баъдтар Тим Бернерс-Ли рӯйхати истинодҳоро ба сайтҳои дигар дар он ҷо нашр ва нигоҳ медошт. вай чунин ақида дошт, ки одамон метавонанд дар масофаи дур кор кунанд, фикрҳоро муттаҳид созанд ва бо якҷоя кардани дониш кашфиёти муҳимеро анҷом диҳанд. барномаи навшуда мебоист дар асоси гиперлинкҳое ки аллакай таҳия шуда буданд кор мекард. навоварии Тим Бернерс-Ли аз омезиши ду технологияи дастрас ба вуҷуд омадааст: интернет ва гиперлинкҳо. бо гузашти вақт URL фановарии тамосии фосилавии рӯйдодҳо аз дастгоҳи дигар пайдо мешавад. баъдтар дар соли 1990 протоколи HTTP барои мубодилаи гиперматн тавассути шабака коркард мегардад. Тим Бернерс-Ли ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико муҳоҷират кард, ки ҳоло дар он ҷо зиндагӣ ва кор мекунад. ӯ ҳеҷ гоҳ дар бораи оилааш маълумот намедиҳад ва ин қисми тарҷумаи ҳоли ӯ то ба имрӯз махфӣ боқӣ мемонад. танҳо маълум аст, ки номи ҳамсараш Ненси Карсон буда, онҳо оилаи хушбахт ва соҳиби ду фарзанд ҳастанд.
дар соли 1994 Бернерс-Ли роҳбари кафедраи Фриком дар озмоишгоҳи илмҳои компютерии MIT таъин шуд. айни замон низ ӯ ходими пешбари илмии кафедра мебошад. пас аз муттаҳид шудани лабораторияи илмҳои компютерӣ бо озмоишгоҳи интеллектуалии сунъӣ дар MIT, озмоишгоҳи илмҳои компютерӣ ва зеҳни сунъӣ ташкил карда шуд. дар соли 1994 бошад, Тим Бернерс-Ли дар лабораторияи илмҳои компютерии MIT консорсиуми ҷаҳонии интернетро таъсис дод. аз он вақт то имрӯз Тим Бернерс-Ли ин консорсиумро роҳбарӣ мекунад. ин ниҳод стандартҳоро барои интернет таҳия ва татбиқ месозад. ҳадафи консорсиум ба кор андохтани иқтидори пурраи шабакаи умумиҷаҳонӣ ва муттаҳид кардани устувории стандартҳо бо таҳаввулоти босуръати онҳо мебошад. дар моҳи декабри соли 2004 Тим Бернерс-Ли профессори донишгоҳи Саутгемптон интихоб шуд. бо дастгирии донишгоҳ ӯ умедвор аст, ки лоиҳаи веби семантикиро амалӣ кунад. ҳамчунин олим роҳбари Институти додаҳои боз дар Британияи Кабир аст. Тим Бернерс-Ли дар давоми ҳаёташ тамоми дастовардҳои худро барои роҳат намудани зиндагии мардум офаридааст. ин майдони ягонаи иттилоотӣ зиёда аз 20 сол боз вуҷуд дорад. Тим Бернерс-Ли аввалин вебсайт ва браузери CW-ро дар ҷаҳон сохтааст. ҳамчунин барномасоз чанд китоб нашр кардааст, ки дар онҳо аҳамияти интернет ва ҷанбаи ахлоқии онро барои мутахассисони IT шарҳ додааст. ба Тим Бернерс-Ли унвони афсари ордени Империяи Британияи Кабир дода шудааст. дар баробари ин, соли 2004 ба ӯ унвони ритсари Маликаи Британияи Кабир дода шуд. сэр Тим Бернерс-Ли дорандаи мукофотҳои зиёди фахрӣ буда, профессори 16 муассисаи таҳсилоти олии ҷаҳон аст. ҷолиб он аст, ки дар ибтидои таҳияи шабакаи ҷаҳонии интернет, Тим Бернерс-Ли ба санаде имзо гузошт, ки ӯ ҳуқуқи муаллифии ихтироашро талаб намекунад. ягона шарте, ки олим гузоштааст, дастрасии озод ба манобеи шабакаи ҷаҳонӣ барои одамони миллатҳои гуногун ва сатҳи иҷтимоӣ мухталиф буд. ба шарофати ин санад, мо ҳоло метавонем вебсайтҳоро кушоем ва маълумотро ғайр аз хизматрасониҳои провайдерҳо ройгон интиқол диҳем. Тим Бернерс-Ли муқаддима оид ба таниши шабакаи семантикӣ, кушодани бартариятҳои пурраи интернети умумиҷаҳониро навиштааст, ки дар он консепсияи веби семантикиро шарҳ медиҳад ва онро ояндаи интернет медонад. шабакаи семантикӣ як замимаи мавҷудаи шабакаи ҷаҳонӣ мебошад, ки барои фаҳмотар кардани иттилооти дар шабака ҷойгиршуда барои компютерҳо пешбинӣ шудааст. веби семантикӣ дастрасӣ ба иттилооти возеҳ сохторшударо барои ҳама гуна барномаҳо, новобаста аз платформа ва забонҳои барномасозӣ мекушояд. барномаҳо метавонанд худашон захираҳои заруриро пайдо ва маълумотро тасниф кунанд, робитаҳои мантиқиро муайян сохта хулоса бароранд ва ҳатто дар асоси ин хулосаҳо қарор қабул кунанд. агар веби семантикӣ ба таври васеъ қабул ва ба таври оқилона татбиқ карда шавад, заминаи инқилобӣ дар шабакаи интернет мегардад.